дигар салом мефиристам ба ҳамаи он азизоне ки ин лаҳзаҳо моро тамошо доранд. Албатта узри зиёд аз ҳамаи шумо бинандагони азиз ки мушкилоти фанӣ пеш омад ва садои мо шунида намешуд ва умедворам ки ҳоло садои моро мешунавед. Ба ҳар сурат ман кӯшиш мекунам баландтар гап занам, чун садои ман барои шумо аз он шунаво бошад. Хуб, Шалои Гулхоҷӣ ҳастам, чун ҳамеша дар ҳамин вақт бо сархати хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон чанд дақиқа дар хизмати шумо азизон. Ҳоло соат бо вақти Прага 10:11 аст ва дар Русия 12:11, мутаносибан дар Тоҷикистон 2:11 ва ҳамроҳ бо шумо дар чанд дақиқаи дигар хоҳем дид ки чӣ хабарҳои тозаро то ҳол мо дар даст дорем ва баъд аз 30 соат дигар бозам дар пахши мустақими барномаи хабарӣ ман ҳамаи шуморо мунтазир мешавам. Зоҳиран бо наздик омадани сардиҳо нарху навои маҳсулоти нiyози аввал дар бозорҳои Тоҷикистон боло рафтааст, зеро дар ин авохир шикояти сокинон дар ин замина бештар шудааст. Тақрибан ним моҳи пеш агар дар ёд дошта бошед, мо дар бораи 15% боло рафтани қимати орд дар кишвар хабар дода будем. Як халта орде ки қаблан тахминан 135-150 сомонӣ арзиш дошт, то ба 160-180 сомонӣ дакка хӯрд. Сабаби боло рафтани нархи ордро он замон тоҷирони тоҷик дар гарон шудани гандуми Қазоқистон ба Тоҷикистон арзёбӣ карда буданд. Хуб, ҳоло вазъият чӣ гуна аст? Ҳамкорони мо ба бозор рафтанд то бубинанд ва навор бигиранд нарху наворо, ва аз ин хотир пешниҳод дорам ки дар барномаи хабарӣ ҳатман моро пайгирӣ кунед ва шумо низ хоҳед фаҳмид ва ба суолҳои зиёди худатон ки ҳар рӯз дар пахши мустақим аз мо дар бораи нарху навои маҳсулоти ғизоии аввалия дар бозорҳои Тоҷикистон мепурсед, фикр мекунам посух дарёфт хоҳед кард. Дар ҳамин ҳол нигарониҳое вуҷуд дорад ки аз соли оянда арзиши хӯрокворӣ ва нархи таҳсилу манзил қимат мешавад. Аз соли нави 2019 дар Тоҷикистон муҳлати имтиёзи муассисаҳои хӯроки умумӣ ба поён мерасад ва моликони ошхонаву қаҳвахонаҳо муваззаф хоҳанд буд ба ҷои 5% 18% НТС споранд. муҳосибон мегӯянд НДСи 18% метавонад нархи масалан як табақ оши паловро ки ба ҳисоби миёна 15 сомонӣ аст то ба 20 сомонӣ гарон кунад. интизор меравад соли нави 2019 на танҳо барои муассисаҳои соҳаи хӯроки умумӣ, балки барои соҳаи сохтмон ва муассисаҳои таълимӣ низ гаронии андозро бо худ биёрад. Қарор аст андози ин арсаҳо ҳам аз 5% то ба 18% боло равад. Тоҷикистон соли 2013 кодекси нави андозро қабул кард ва тибқи он меъёри андоз аз арзиши иловашуда то 18% боло бурда шуд, ки албатта норизоятии чанде аз бахшҳо аз ҷумла ширкатҳои хӯроки умумӣ ва мактабҳои хусусиро ба бор оварда буд. Соли 2014 ҳукумати Тоҷикистон бо як тасмими хеш меъёри андоз ва арзиши иловашударо барои ширкатҳои таълимӣ, сохтмон ва хӯроки умумӣ аз 18% то ба 5% поин бурд. ҳоло муҳосибони таҷрибадори тоҷик мегӯянд барқарор шудани НДСи 18%-иро бештар ширкатҳои сохтмонӣ ва мактабҳои хусусӣ эҳсос хоҳанд кард. Дар ҳоли ҳозир бино ба гузориши солонаи Doing Business, Тоҷикистон аз лиҳози гаронии бори андозаш дар ҷаҳон дар ҷойи севум қарор дорад. Хуб, боз амали террористии мардуме ки бо талаби таъмини амният аз мақомот ҷамъ омада буданд, қурбони ҷангҷӯи худкуш шуданд дар Кобул ва шумо метавонед тафсилоти ин ва дигар хабарҳоро аз Радиои Озодӣ дар Озодӣ видео баъд аз 3 соат дигар дар пахши хабарӣ бишнавед. мо шуморо мунтазирем.